оби мо 2 рӯз дар як бора охи хеле дига зиёд ака надидим мо рейд ки агар нашава ягон вақт. набуди об дар манзили Фирӯз Акобиров зиндагии онҳоро дар гармои тоқатфарсои тобистон сахту мушкил кардааст. хонаводаашон маҷбур аст барои захираи об аз баҳри хоб гузаранд. шаб соати 11 то соати 2-3 ам қадар мекушанд ам бочкомро пур мекунем бо ам қай расчёте мегирем ки то 2 рӯз дигара об истифода барем дига об ҳози ҳол нест. дар маҳаллаи ховарони пойтахт Фирӯз ягона сокине нест ки аз камбуди об шикоят дорад ва мисли ӯ даҳҳо сокинон дар ин маҳалла аз набуди оби кофӣ азият мекашанд. об меояд мо шабҳо бедор истода ва дарахтҳо ниҳолҳои худро об медиҳем ва бучкаҳои худро пур карда баъд аз он истифода мебарем. шабҳое бояд об биёяд мо интизор мешавем ки об биёяд аммо намеояд. мегӯянд ки қувваи барқ қатъ шудааст ё ягон баъд шумо чӣ кор мекунед дар ин ҳолат? бе об зиндагӣ мекунем об мехарем. дина шав парвез омад бо ниша гузашта намед бо ин шав мебиёяд бе об намемонем хай бо оби ки мебиё вай дига ҳай ки ҳама вақт об дори вай дига оби кашидан баракат надорад орди килоакем баракат надорад. афзоиши шикоятҳо барои беобӣ дар ҳолест ки мақомот мегӯянд сокинони пойтахт аз меъёр зиёд обро истифода кардаанд. истеҳсоли об барои мардуми мора дар як шабонарӯз барои шаҳри Душанбе 350 ҳазор куб лозим аст об. лекин мо истеҳсол мекунем 870 ҳазор куб намерасад. барои чӣ намерасад? барое ки нодуруст истифода мебарем. ҳавлиро об мезанем, дарахто оба рехтесем ҳамсояро фикр намекунем ё ванада кушода мемонем. дар тоҷикистон як пажӯҳиш нишон додааст ки танҳо 57% аҳолӣ ба оби поки ошомиданӣ дастрасӣ доранд ва 43% онҳо эҳтимолан аз обҳои олуда истифода мекунанд. масъулини шаҳрдорӣ сокинонро дар сарфакорона истифода набурдани об гунаҳгор мекунанд. мо истеҳсоли обмон як куб обмон як сомону 20 дирам ай мо 60 дирам мефурӯшем. 60 дирам метем аҳолида. лекин ҳамин барои арзон буданаш боша ё ки ҳамин ададмон ҳамин шудааст. мо 3 та насосо дорем. 2 насосо постоянно кор мекунанд. сеюм категория насосо сеюм поколенияш и барои ягон эвакуатсиони пожарне. мо ҳозирашта сеюм поколения насосорам корда даровардем ки мардум да об равад. ба гуфтаи мақомот аз меъёр зиёд истифода кардани об ва беҳуда ҷорӣ шудани он дар кӯчаҳо метавонад боиси камбуди об дар биноҳои баландошона ва ҳам чанд маҳаллаи дигари пойтахт шавад. ҳукумати тоҷикистон таъмини аҳолиро бо оби поки ошомиданӣ аз вазифаҳои афзалиятноки худ номидааст, вале мегӯяд барои ин кор ва сохтани зербудиётҳо на камтар аз $2 миллиард маблағ зарур аст.